дуруд азизон, Шалои Гулхоҷа ҳастам ки чун ҳамеша дар ин лаҳзаҳо дар рӯбарӯи шумо қарор дорам ва баъд аз 2.5 соати дигар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодиро тақдими шумо мекунам. Таҳриму таҳдидро қабул надорем. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар пайи баҳси тӯлкашидаи ҳавоии миёни Русия ва Тоҷикистон мавқеи худро баён дошт ва дар ҳоле ки ҷанҷоли ду кишвар шиддат мегирад, Узбекистону Тоҷикистон ҳамкориҳои байни ҳамдигарро бозам тақвият мебахшанд. Баъд аз 9 соли танаффус душанбе ба Тошканд интиқоли нирӯи барқро дубора аз сар гирифт ва бо чӣ шарту шароит шумо дар барнома хабар хоҳед ёфт. Мушаки зидди тангии Ҷавелин ба Украина чӣ гуна сулҳ меорад? Дар ин бора сенатори амрикоӣ ба ҳамкорони мо маълумот дод. Дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. сокинони деҳоти атрофи фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб аз мақомот дархост доранд ки соилҳоро бибанданд то ин ки дар баҳор сел хонаҳои онро шушта набарад ва дар ҳамин ҳол заминҷунбии 5 рӯзи ахир дар вилояти Хатлон чандин хонаҳоро вайрон кардааст. Ин хона қашанг аст, вале хонаи мо нест. Бештари сокинон дар шаҳри Душанбе дар хонаҳои иҷора зиндагӣ мекунанд ва дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфтанд ки бо маоше ки мегиранд умед надоранд ки дар солҳои наздик соҳиби хонаи шахсии худ мегарданд. Ин чанде аз хабару гузоришҳои имрӯзи мо аст ки дар барномаи хабарӣ тақдими шумо мекунем. Хабару гузоришҳои дигар ҳам дорем ки ҳамкорони мо сари он кор карда истоданд. Мо шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарӣ баъд аз 2.5 соати дигар мунтазирем.